Имрӯз 18 май аст ва шумо барномаи Ахбори Озодиро тамошо доред. Салом, дӯстони азиз. Дар 15 дақиқаи баъдӣ атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем кард. Шаҳрвандӣ бо баҳои ҷон. Дар ҳоле ки Владимир Путин гирифтани шаҳрвандиро барои хориҷиҳое, ки ба ҷанг мераванд, осон кард, ҳомиёни ҳуқуқ аз оқибатҳои он ба муҳоҷирон ҳушдор медиҳанд. Чандин нафароша мақсад интиқол додан ҷасадошона даже пули муҳоҷирот. Хотираҳои талх, нақли шоҳидони саркӯби хунини як соли пеш дар Рӯшон ва Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Ва ходимони осорхонаи миллии Тоҷикистон аз сокинон даъват карданд, ки дар чорабинии шабе дар осорхона ширкат варзанд. Мулоқоти раҳбарони Тоҷикистону Чин имрӯз 18 май дар маҷмӯъ бо имзои 25 санади нави ҳамкорӣ ҷамъбаст шуд. Суҳбати Эмомалӣ Раҳмон бо Си Ҷинпин дар ҳошияи ҳамоиши Чину кишварҳои Осиёи Марказӣ сурат гирифт. Дар пайи он, аз ҷумла барои баргузории тамринҳои муштараки зидди террористӣ, расонидани кӯмаки бебозгашт, ҷустуҷӯ ва наҷоти ҳавопаймоҳои гражданӣ ва бародаршаҳр эълон кардани ноҳияи Данғара бо шаҳри Вейнан, роҳандозии муносибатҳои дӯстона миёни Душанбе бо Ченду ва Хуҷанд бо Ланҷоу тавофуқ ҳосил шудааст. Ҳамчунин тарафҳо 11 санади ҳамкориҳоро дар бахшҳои кишоварзӣ, илму технология, васоити ахбори омма ва молия ба имзо расонданд. Эмомалӣ Раҳмон дар поёни мулоқот раҳбари Чинро даъват кардааст, ки ба Тоҷикистон сафар намояд. Чин се даҳсола пеш бо кишварҳои Осиёи Марказӣ равобити дипломатӣ барқарор кард ва аз он замон то соли 2022 сармоягузории он ба ин панҷ кишвар ба нишондоди рекордии 70 миллиард доллар баробар шуд. Чин қарздиҳандаи азимтарини ду кишвари нодортарини минтақа, Тоҷикистон ва Қирғизистон, мебошад. Владимир Путин, президенти Русия, бо имзои як қарор ахиран пешниҳоди шаҳрвандӣ ба хориҷиҳоро бар ивази хидмати қарордодӣ ва ширкат дар ҷанг осон кард. Таҳлилгарон аз он нигаронанд, ки эҳтиёҷот ва мушкилоти фаровони дигар дар Русия, мисли гирифтани патент, сабаб мешавад, ки муҳоҷирони зиёди тоҷик дидаву дониста бо умеди дарёфти шаҳрвандӣ ва зиндагии беҳтар ба ин пешниҳодҳо дода мешаванду ба ҷанг мераванд. Ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, талош доранд ба ин гурӯҳи муҳоҷирон аз оқибатҳои пайвастан ба артиши Русия маълумот бидиҳанд. Мумин Аҳмадӣ бо тафсилоти бештар. Наврӯз Азизов дар сохтмоне дар Москав кор мекунад. Нисфи маошаш барои иҷорапулӣ ва санадҳои будубош сарф мешавад. Дарёфти шаҳрвандии Русияро ягона роҳи раҳоӣ аз ин мушкил медонад. Орзуе ки ҳоло бо шартгузориҳои мақомоти рус барояш душвору номумкин шудааст. Ҳеҷ кас намехоҳад, ки бар ивази ҷонаш соҳиби ду шаҳрвандӣ шавад. Шахсан ман розӣ ба ҳамин кор ҳеҷ розӣ нестам ва ман омадам, ки меҳнат кунам, соҳиби як бурда нон шавам ва зиндагии хонаи худро обод кунам. Русия бо қонуну фармонҳои нав ба нав ва ваъдаи осон кардани тартиби гирифтани шаҳрвандӣ талош дорад шумораи ҳарчи бештари муҳоҷиронро ба артиш ва ҷанги зидди Украина ҷалб кунад. Тибқи фармоне, ки Владимир Путин, президенти Русия, рӯзи 15 май имзо кард, хориҷиёне, ки дар артиш ё ҷанги зидди Украина ҷалб мешаванд, ба осонӣ метавонанд бо хонаводаҳояшон соҳиби шаҳрвандии Русия шаванд. Бархе муҳоҷирон ба ин ваъда дода мешаванд. Баъди хизмат военный билет, масалан, дар любой ҷо корт мегиранд, масалан, бо пулат метавон ҳар моҳе. Мурдан дар ҳама ҷо мембирӣ, агар ки насибат бошад, дар ҳама ҷо мембирӣ. Хай, ҳози чихе ки десе, ки беҷангам одамо мурдесиям, ба ҳамон хотир ягон ҷои тарс нест. Рӯзе як ё ду муҳоҷири тоҷик аз ҳомиёни ҳуқуқи тоҷик дар Москав машварат мепурсанд. Ҳомиёни ҳуқуқ дар Русия ба онҳо намегӯянд, ки ба ҷанг раванд ё не, вале барояшон оқибатҳои ин тасмимро шарҳ медиҳанд. Он шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва муҳоҷироне, ки мехоҳанд бо тариқи сода карда шуда ва ба тариқи хизмат кардан дар Қувваи мусаллаҳи Федератсияи Россия бо тариқи сода карда соҳиби шаҳрвандӣ шаванд ва онҳо бо Вазорати мудофиа шартнома мебанданд ва агар ин шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар оператсияи махсуси Украина, оператсияи махсуси ҳарбӣ дар Украина иштирок кунанд, мақомоти тафтишотии Ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад нисбати ин гуна шаҳрвандон бо моддаи 401 Кодекси Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки зархаридӣ ном дорад, парвандаи ҷиноятӣ оғоз намояд, чунки ин гуна шаҳрвандон ҳоло шаҳрвандии Федератсияи Россияро нагирифта, ҳамчун шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин оператсияи махсус Иштирок мекунанд. Ширкати даҳҳо зодаи Тоҷикистон дар ҷанги Украина тасдиқ шудааст. Ҷасади беш аз 20 нафари онҳоро ба ватан овардаанд. Бархе тоҷиконе, ки ду шаҳрвандӣ доштанд, Русияро тарк кардаанд. Муҳоҷирон мегӯянд, Русия на ҳамеша ваъдаи додани пулу шаҳрвандӣ барои иштирок дар ҷангро иҷро мекунад. Ҳамин оғози ҷанг бисёр нафарро ҳатто дар ҳамун ҷои корҳоам таблиғ мешиданд, дар кӯчаҳоам таблиғ мешиданд, ҷои ҷамъиятида, ки миқдори пулоро даже муайян карда буданд, 300 ҳазор, 200 ҳазор. Баъди фавти ҳамо чандин нафароша мақсад интиқол додан ҷасадошона даже ай пули ҳамин муҳоҷирот кардем. То ҷое мо медонем ва дидем, мушоҳида карда будем, вафо накарда буданд ба ваъдаҳошон. Мақомоти тоҷик дар робита ба ҷалби шаҳрвандони Тоҷикистон дар ҷанги зидди Украина то кунун ба таври рӯшан мавқеашонро баён накардаанд. Танҳо дар оғози ҳамлаи Русия ба Украина дар баёнияи расмие ҳушдор дода буданд, ки шаҳрвандони Тоҷикистон дар ҷангҳои кишварҳои хориҷӣ ширкат накунанд, ки ҷавобгарӣ дорад. Барномаи ахбори Озодиро идома медиҳем. Як соли пеш дар шаҳри Хоруғи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон таҷаммуи эътирозие оғоз шуд, ки баъдан мавҷи он то ноҳияи Рӯшон расид. Мақомот ба ин тазоҳурот бо эълони амалиёти ба гуфтаашон зидди террористӣ посух доданд. Дар натиҷа даҳҳо нафар куштаву садҳо тан боздошт ва ба муҳлатҳои тӯлонӣ зиндонӣ шуданд. Ҳамин миқдори дигар аз тарси таъқиб Тоҷикистонро тарк карданд. Ҳодиса аз чӣ шурӯъ шуд ва бо гузашти як сол то куҷо пурра ва одилона таҳқиқ гардидааст? Дар гузориши Мирзонабӣ Холиқзод мебинем. Эътирози сокинон дар шаҳри Хоруғ ва Рӯшони Бадахшон. Миёнаи моҳи майи соли гузашта даҳҳо нафар бо талаби қатъи таъқибу боздошт ва таҳқиқи қатли Гулбиддин Зиёбеков, ки тира моҳи соли 2021 дар амалиёти мақомот кушта шуд, ба кӯча баромаданд. Ҳукумат рӯзи 16 ва 17 май эътироз дар Хоруғро саркӯб кард. Вақте ки мо то пули Бойне расидем, аллакай дидем, ки бисёре аз иштироккунандагони тазоҳуротро, ки аллакай захмӣ шуданд, ба мошин савор карда ба ҷойҳои амн мекӯчонданд. Баъзеҳоро ба маркази тиббие, ки дар он маҳалла вуҷуд дорад, мебурданд. Онҳое, ки захмашон ҷиддитар буд, он ҷо мебурданд, аммо онҳое, ки захмашон сабуктар буд, дар ҷояшон кӯмак мегирифтанд. Замир Назаршоев, сокини 31-солаи маҳаллаи Гулакени Хоруғ, аз аввалин эътирозгароне буд, ки шоми 16 май ҷон бохт. Хунинтарин ҳодиса рӯзи 18 май дар ноҳияи Рӯшон, ки дар ин ҷо сокинон роҳи корвони низомиро баста буданд, рух дод. Телевизиони давлатӣ эълон кард, ки алайҳи гурӯҳи террористон амалиёт анҷом додааст. Шоҳидон, ки ҳанӯз аз тарси таъқиб чеҳраашонро пинҳон медоранд, мегӯянд, бо бастани роҳи корвони низомиён мехостанд аз хунрезии бештар дар Хоруғ ҷилавгирӣ кунанд. Талаби мо ин буд, ки қушунҳои иловагӣ бояд ба Хоруғ дароварда нашаванд, чун ин кор ба хунрезӣ меорад. Мардум ба ин хотир ҷамъ шуд ва аз ҳукумат талаб кард, ки бояд ин кор пешгирӣ шавад, чӣ дар Рӯшон ва чӣ дар маркази вилоят. 18 май субҳи барвақт бе ягон огоҳӣ тирпаронӣ сар шуд. Нерӯҳои Амон аз Душанбе ва Хатлон ба ноҳия оварда шуд. Алфа аллакай 16 май дар ин ҷо буд. Созмонҳои байналмилалӣ ҳукуматро барои саркӯби эътирозгарон дар Хоруғу Рӯшон танқид карданд. Аз Тоҷикистон талаби таҳқиқи одилонаи ҳодисаҳоро карданд. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, амалиётро кори дуруст донист. Ва бинед, вақте ки колонна гузаштан дар тирпарон кард, 13 нафар кормандони амниятро ярадор карданд, як кас талаф шуд. Хай, дигар илоҷи дигар набуд. Мо медонистем, ки ҳамин чизҳо, оно яроқ, аслиҳа, ҳамаи ин чизҳоро, мостаро метарконданд дар Рӯшон. Кӯпрукҳоро метарконад. Ҳай ман амр додам, ки бинед, то ҳадди имкон яроқ ба дастҳоро безарар гардед ё ки дастгир кунед. Шоҳидон мегӯянд, эътирозгарон бо худ силоҳ надоштанд. Ҳодисаи як соли пеш дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон то ҳол аз ҷониби комиссияи мустақиле таҳқиқ нашудааст. Мақомот гуфтанд, дар ин ҳодиса 16 нафар кушта шудааст. Созмони Милал теъдоди қурбониёнро то 40 нафар гуфт. Радиои Озодӣ исми 34 кушташударо ошкор кард, ки аз 30 то 57 сола буданд. Ҳоло як гузориши фарҳангӣ дорем. Ҳамасола 18 май дар ҷаҳон ҳамчун рӯзи осорхонаҳо ёд мешавад. Дар баробари он ки имрӯз ба ин муносибат дар ҳамаи осорхонаҳои Тоҷикистон тамошо ройгон буд, осорхонаи миллӣ чанд намоишномаи нави таърихии Тоҷикистонро рӯнамоӣ кард. Дар бораи навгониҳо ва ҳам таваҷҷӯҳи хориҷиёну сокинони Тоҷикистон ба тамошои осорхонаҳоро Нигораи Фазлиддин ва Искандари Фирӯз дар гузоришашон қисса мекунанд. Осорхонаи миллии Тоҷикистон ба муносибати Рӯзи ҷаҳонии осорхонаҳо эълон кард, ки фаъолияти бостоншиносии худро бо пешниҳоди ҳафриёти зинда ба тамошобинони дохилӣ ва хориҷӣ пешкаш мекунад. Баҳри боз ҳам беҳтар, хубтар муаррифӣ намудани ин бахши фаъолияти осорхонаи миллии Тоҷикистон дар чорабини шаби дар осорхона роҳбарияти осорхонаи миллӣ тасмим гирифтанд, то фаъолияти бостоншиносии осорхонаи миллии Тоҷикистон ба тариқи зинда инъикос карда шаванд, то тамошобинони дохилӣ ва хориҷӣ дарк намоянд, ки осорхонаи миллии Тоҷикистон дар баробари як маркази фарҳангӣ будан, ҳамчунин як муассисаи илмӣ ва таҳқиқотӣ мебошад. Ду толори нав, Тахти Сангин ва Аҳди Сосониён, низ дар Рӯзи ҷаҳонии осорхонаҳо барои нахустин бор дар маррази диди мардум қарор мегиранд. Фаридун Кенҷаев, масъули ин осорхона, мегӯяд, дар як соли ахир ҳудуди 10 000 сайёҳи хориҷӣ аз ин муассиса дидан карданд. Ин рақам ҳоло дар ҳоли афзоиш аст. Яке аз мусофирон Светлана аз Русия аст. Ӯ алоқаи шадиде ба таърихи кишварҳои Осиёи Марказӣ дорад. Светлана мехоҳад дар бораи таърихи Тоҷикистон иттилои бештар бигирад. Дар ҳар кишвар ба осорхона меравам. Имрӯз ҳам ба Душанбе ба ин ҷо омадам, зеро мехоҳам таърихи ин кишварро бидонам. Агарчи ин осорхона 10 сол аст боз шуда, вале бархе аз сокинони Тоҷикистон ҳанӯз аз он боздид накардаанд. Ҳоло мехоҳам бори нахуст ба ин осорхона ташриф оварам, сипас ба осорхонаи этнографӣ меравам. Дар гузашта ба бинои осорхонаи пешин мерафтам, вале ба ин бинои нав бори нахуст меоям. Масъулони осорхона ҳамчунин эълон карданд, ки ба зудӣ тамошои толорҳои ин осорхона дар шакли 3D имконпазир мешавад. 2 сол қабл ин осорхона сайрҳои маҷозии намоишгоҳҳои худро роҳандозӣ карда буд. Ва як хабари дигар, хабаргузории Рейтерс маълум кардааст, ки баъди ҷорӣ шудани таҳримҳо алайҳи Русия барои ҷангаш зидди Украина, мизони воридоти мол аз Олмон ба кишварҳои атрофи Русия, аз ҷумла Тоҷикистон, хеле афзоиш ёфтааст. Ин хабаргузорӣ маълум кардааст, ки ҳаҷми содирот аз Олмон ба Қирғизистон 949%, ба Қазоқистон то 136%, ба Арманистон 172% ва ба Тоҷикистон 154% зиёд шудааст. Манбаъ мегӯяд, ин кишварҳо ба Русия дар давр задани таҳримҳо кӯмак мекунанд ва молҳое, ки аз Олмон ба кишварҳои атрофи Русия мераванд, дар ниҳоят боз ба Русия интиқол дода мешаванд. Қаблан гуфтумонҳое дар сатҳи мақомоти аврупоӣ садо додааст, ки барои кӯмаки кишварҳои Осиёи Марказӣ ба Русия дар давр задани таҳримҳо онҳо низ бояд мавриди таҳрим қарор бигиранд. Бинандагони азиз, бо ҳамин матлаб нашри навбатии барномаи Ахбори Озодиро ба поён мебарем. Сипос аз шумо, ки то охири барнома моро тамошо кардед. Чун ҳамеша, хабарҳои бештар дар вебсайт ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм, Твиттеру, Телеграм ва Тиктоку Одноклассники гузошта мешаванд. Агар шумо низ хабаре доред, бо мо тамос бигиред. То фардо, Худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.